ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, барои сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои арзон, дута хона аз территорияи Хуросон аст, ки аз территорияи Хуросон ҳаста, якта дига хонаи арзон аз территорияи Кӯлоб, аз территорияи Душанбе дӯстон азиз, ва аст духонаги квартира аз территорияи Душанбе бо нархи арзон ва як хонага ҳам ҳаста хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Ҳамадонӣ, аз территорияи Восе, территорияи шаҳри Бухтар, дӯстон азиз Рудакӣ ва Кӯлоб ва ҳаста Ваҳдат Ҳисор ҳам ҳаста. ва дӯстон азиз квартираи фурӯшӣ аз территорияи Рудакӣ ва аз тарафи мақсади Турксузода ҳам ҳаста. курси имрӯза бошад 120 сомону 50 дирҳам ҳаста. мо бошад навори имзара сар мегирад то охираш тамошо маълумот мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба якум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи Корвор Обтоби дӯстон азиз, ай тарафи Пажарка, мақсад ки тарафи бозор болотарак меравад, тарафҳои майдачӯдае ки мефурӯшанд ба ҳамон бари ҳамон кати болотарак меравад, аз тарафи Тутам рафта меша обшим пеши тарафи Обтоида назди Корвон. хоб духонага квартира ҳастае ки доми се ошона аст, дар сеюмаш қарор дорад. 50 квадрати метра бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, кондитсионер ва падез обши мансардор дӯстон азиз. обши доми нав аст ки уже одамо зиндагӣ доранд ва инчунин ҳамаи намуд ҳуҷҷатша кардага астанд. уже райони Фирдавсӣ гузаштагиае. ҳуҷҷаташ мегӯяд 100%, бозор наздик, ҳама чи наздик обшим, дар сурат ҳамаш маълум аст. нархи квартира мегӯяд 350 000 сомон аст, бо муомилаи хубам мешавад. 350 бо савдои хуб дорад. промои рақамои мегафони ҳисобишона промои кор мекардад, дар рақамошон WhatsApp ҳам доранд, метавонед дар рақамошон занг занед. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи бозори Корво Обтови, аз тарафи Пажарка рафта мешавад, аз тарафи Тутто ҳам обшим. хоб ягон саволтон бошад, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин квартира фаҳмидан барома занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода медиҳам ва чизе чораш кати, яъне метияне ки дар сурат чизе ки дар ҳамин навор аст, дар ҳамин сурат ҳамаш қатиш фурӯхта мешавад. обшим якҷоя бо чизе чораш кати. нарша мегӯям муомила ва савдои хуб мешавад. квартира ремонтош беҳтарин об свет дорад. барома дигар маълумоти пурраш аз рақамо гирем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки срочная қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар ҷамоати Қызиқала дӯстон азиз. ноҳияи Хуросон дар ҷамоати Қызиқала ҷош мегӯяд, ҷои хубае, омада бинен. 30 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет дӯстон азиз дорад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад дӯстон азиз. 25 та дига дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад дӯстон азиз ва ҳуҷҷатош мегӯяд 100% сертификат, қарор, техпаспорт ва налогош мегӯяд 2015 мегӯяд то 2024 мегӯяд супордагӣ дӯстон азиз, яъне ки ҳамаш то ҳозира 2015 налогош ҳамаш қоидави қатъи чош супордагиае. хонаҳо барои зиндагӣ кардан омодае. 4 дар хона қатъи калидор, ошхона, баня ва дарахтони мевадиҳанда гидаш маҳкам дӯстон азиз. отдельни баня, отдельна ҳоҷатхона, отдельни дорад. дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 255 000 сомонӣ ки боз муомилаи хубам дорад. 255 000 сомон аст бо савдош мегӯяд дар назди хона. ноҳияи Хуросон дар ҷамоати Қызиқала. хоб рақамои мегафон аст, 24 соат кор мекунад. дар рақамошон WhatsApp ҳам доранд. кадоми шумо ки мехаред занг занед, бештар маълумотои пурра аз ҳамин рақамҳо гиред дӯстон азиз. ва агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад рӯй кунед, реклама мекунем. лайкро занед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки инашам қарор дорад дар ноҳияи Хуросон аст. срочная ноҳияи Хуросон, ҷамоати ҳилолӣ, деҳаи Раисвет дӯстон азиз. ҷои беҳтарин мегӯяд срочна. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ ҳастае ки об свет чам ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва 3 та калидор дӯстон азиз, 1 та кухни, ҳаммом, дегдонхона ҳастае. дӯстон азиз, мақсад ки ҳавлӣ мегӯяд ҳамаш сиёҳашка кардагӣ аст дӯстон азиз. чойлоби ангурам дорад. 3 та дига оғул дорад дӯстон азиз. оғул барои ҷои гов мол кардан. оғули дуэтажа аст. якташ дуэтажа, яктагаш отдельни аст.
ҷойи алафмонӣ дӯстони азиз, ҷойи ҳоҷатхона отдельни об свечам мегӯяд дорад ва ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%. хоб дар наздикии хона ҳастай мактаб, беморхона, ҷамоат, боғчаи кӯдакона ва дигар чизо ҳастай. хона мегӯяд дастфирошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. Якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, дуюмашам рақамҳои телевизион дастӣ, ахираш 39 WhatsApp дорад. нархи хона 290 000 сомонӣ ҳастай бо муомила дорад. агар вариантҳои алиши ҳам бошад дӯстони азиз, вариантатона пешниҳод кунед, ягон марказ ягон мақсад ки обшин ба вариантҳои алиши дорад. ҳар ду рақамҳошон кор мегӯяд, сумаки 290 муомила дорад, вариантҳои алиши бошад, маромад пешкаш кунед. лайкҳоро занед, фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед. чорум, квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипразем, назди бозори Деҳқонда. якхонага квартира ҳастае ки дар 4 ошина қарор дорад, 31 квадрати метре. бо свет таъмин ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дӯстон азиз ва доми 5 ошона ҳастай, дар 4-маш қарор дорад, открити лестница. шаҳри Душанбе, Гипразем, назди бозори Деҳқон. нархи квартира мегӯяд 285 000 сомонӣ ҳастай, бо мегӯяд муомила савдо ҳам дорад, ремонташам 100% барои зиндагӣ мешавад. хоб рақамҳошо дар поёни видео ахира 65 кадоми то ки мехаред занг занед, бештари маълумота аз ҳамин рақамҳо гирем. агар шумо дар онхали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, замини холӣ, ягон мошин, ягон техника, аппарат, ягон маҳсулот барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp имо дора, маромад рӯйкунед, реклама мекунед. лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум, квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Роҳатӣ, Ҳикмат Ризо дӯстони азиз. мақсад ки хонаи 18 доми 13 мега соҳибош. хоб духонага квартирае ки дар 3 ошина қарор дорад, 43 квадрати метре. ремонт кардагӣ ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дӯстони азиз дорад. нархи квартира мегӯяд 250 000 сомонӣ ҳастай, бо муомила савдош мегӯяд бо мешавад. агар харидори аниқ боша мегӯяд муомилаи хуб мекунед, срочна сум дар корае. рақамҳои ҳисобишон ҳастай мегафон, кадоми то ки мехаред, занг занед, бештар маълумота аз ҳамин рақамҳо гиред дӯстони азиз. ва дар комментар назиги аз куҷо ба шумо чӣ хеле хона, замин, квартира лозим ҳастад, агар ки мо ёфтем, дар видеои оянда ба шумо видео карда пешкаш мекунем. шумоам лайкҳоро занед, фаромӯш накунед ва навори моро дар WhatsApp имо то силкавоша подписаш кунед. дӯстони азиз, мақсад ки чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад рӯй кунед, мо реклама мекунем. мегзарем ба шашум, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Балховӣ гуфтага ҳастай, соҳибшон овуш лавушда ҳастай, овуш мега 24 соат ҳастай. 35 сотиқ замин дорад дӯстони азиз ки ҳамагӣ хоб якчанд дар хонаам кардагӣ ҳастай ва обсвет дорад дӯстони азиз. нархаш мегӯяд 70 000 сомонӣ ҳастай, мега соҳибшон бо хай хатиқшон муомила мекунед. шаҳри Кӯлоб, деҳаи Балховӣ. нархш 70 савдош ва дигар маълумотош тариқи телефон. гирдибана сетка гирифтагӣ маҳкам ҳастай, хонаҳош уже мақсад ки уже тайёр ҳастай гӯя мешавад. ягон саволтон боша, ягон маълумотои иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. лайка фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум, квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастай, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, пеши литсеи Туркида. духонага квартира ҳастае ки дар 4 ошина қарор дорад, 55 квадрати метре. бо свет таъмин ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстон азиз ва бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад, бо чизош катӣ. духонага дар 4 ошинаи 55 квадрат дӯстон азиз, шаҳри Бохтар, назди литсеи Туркида. ҳама чизи дар кори дар пешае. ремонтҳои беҳтарин замонавӣ кардага ҳастай, хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, ҳамаи мақсад ки таҷҳизотҳои барои зиндагӣ кардана дорад. нархи квартира 360 000 сомонӣ ҳастай, мега соҳибшон бо муомилаи хуб дорад. хоб рақамҳои мегафони соҳибшона кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp ҳастад, дигар маълумотҳои пурра ва аниқ аз рақамҳошон марамад. мегзарем ба ҳаштум, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Сумбула. 6 сотиқ замин маслуҳат дорад ки 4 дар хона кардага дӯстон аст ки хонаҳои коробка ҳастанд, шкато дорад, яки коробка ҳастанд. 6 сотиқ замин, 4 дар хона дӯстон азиз, шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Сумбула. нархаш мега 120 000 мегӯяд, бо муомилаи хуб мегӯяд, мекунем срочна сум дар корае.
خب نیخترش که در کجا خونه قرار دارد چند خیلی ارزان میشه میتونه که معلومات را با صدفویدش از رقم های پایان مگافون زنگ زنین گیریم عزیز. و نگفتن آمد که شما هم اگر هم خیلی خونه های فروشی کوارتیر از زمین ماشین چیزی که برای رکلام کردن باشد برآمد روی کنید رکلام میکنیم. لایک را از این فراموش نکنید نواری مورد تا خیرش تماشا کنید. میگذره با نهم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی از دوستان سروچنای قرار دارد در شهر تورسون زودا ریگر در یکم میکرایون است پیشی مکتبی 86 دوستان عزیز نو ریمونت کردگی است. یک خانگاه کوارتیر است که در ششم ماشین قرار دارد 44 کوادراتی متر میتونه که مقصد که دو خانگاه هم کنه کوادراتش بسیار بوده. یک خانگاه در ششم ماشین 44 کوادرات. خب دومی نو است با همه شرایط‌های زمانه‌ای سنت ریموت‌های خوب است. نرخش میگه 180 عثمانی است. با معامله خوب هم داره 180 تا اومده ببینیم میگه معقول تونشید با سودا میکنیم. خب این رقم‌های توشون در پایین ویدیو است اخیرش 09 زنگ زنید بیشتر معلوماتش از همین رقمو گیرین. از شما خواهش که به خاطر مهنت ما یا لایک را فراموش نکنین و سیلکه نواری ما رو در دیگه سایت‌ها که دارین سیلکه‌ش پادیساش کنین. اگر شما مگم چیزی فروش داشته باشین ما صورت معلومات رو کنیم و در ویدیو آینده همین خیل رکلام میکنیم. میگذاریم بعد دهم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی است دوستان قرار دارد در نویه عبدالرحمن جومی در وокزال گفتگی است صاحبشون. نویه عبدالرحمن جومی رایون کویبش وокزال. 4 سوتیق زمین محصول دارد که دو در خانه کردگی است که حجرتخانه، آشخانه، بانیا، کوخخانه سنت دارد. خیر ریموت خانه سردنی خانه‌های پیشینه. گرد و نش محکمه سن عزیز نزد لابی روخته بو خاطر معلوماتش میگیره اوبسوش است. نرخ خانه میگه 260 عثمانی است با سودا معاملهش میگه در نزد خانه 260 سودا دارد. در کامنت را بسیار خواهش کردن که از تریتوری عبدالرحمن جومی با ما یعنی که خانه پیشکش کنیم برای شما خانه ارزان و جوشجویی خوبه. گرد و نش محکم خانه هاش ریمونت سردنی دو در خانه و 4 سوتیق زمین است. نرخش میگه با معامله دارد. این همین رقمای مگافونی صاحبشون اخیرش 87. یگان سوال تو باشه مرا زنگ زن. اگر شما مقصد خانه خر زمین خر کوارتیر خر باشین در کامنت ما نوشته که از کجا با شما لازم است ما در ویدیو آینده ویدیو کدا پیشکش میکنیم. لایک و از نمیتون از این نوارا تا آخرش تماشا کنید. میگذاریم با 11 خانه فروشی نوباتی. باز یک خانه فروشی نازی حولگی است که خانه زمینی سروچنای قرار دارد در نویه ووسه کوچه میرزا تورسون زودا. 4 سوتیق زمین محصول دارد که 4 در خانه کردگی است که خانه ها برای زینه کردن تیار است اومده. گرد و نش محکم نویه ووسه کوچه میرزا تورسون زودا. حجرتخانه، آشخانه، بانیا، کوخنی مقصد که همه خیلی چیزای لازمی دارد. زمینش هم زمین کشوده است. گرد و نش محکم نرخش میگه 190,000 سومانی است میگه با معامله خوب میکنه میگه سروشنا سومر کردن از 190 تا معامله داشته. خب رقم‌های صاحبشون هست میگافون کدام تو که میخرین زنگ زنین بیشتر معلومات گیرین. یکم رکلام باشه برنامه رو که رکلام میکنیم و این بود نوار امروزی ما تو ویدیو اند خدمت همه شما.